салом дӯстон, ҳамин бисёлоҳое ки дар бозӣ бо Урдун шикаст хӯрданд, қаблан бо бозиҳои зебоашон дар дили мухлисон ҷо пайдо карданд. Зеро роҳбари мутахассиси тоҷик Аҳлиддин Турдиев онҳо ба Урдун рафта дар хонаи онҳо бо ҳисоби 5-2 ғалаба карданд. Мо муқобили Олег Кубарев ягон хусумат надорем, вале ӯро аз куҷо оварданд? Ӯ худаш кист? Дастаи зебои Турдиевро ҷазир кардааст. Дар сонияи панҷум бозингари рақиб корти сурх гирифт, аммо 10 нафараки якяш дарвозабон аст, урдуниҳо 2 гол заданд. Қолаби бозӣ нест, маънои бозӣ нест, гап бисёр, аммо ин танҳо бозии якум буд. Ба ҳар ҳол ду бозии дигарро интизорем, вале бозӣ ба мисли ҳамин якум бошад, шармандагӣ боз бештар мешавад. Имшаб Эл Классико ҳам буд. Барселона агар хоҳад, бозии ҳимоявиро ҳам ба дараҷаи аъло мерасонад. Дар бозии якуми даври нимниҳоии ҷоми Испания Реал Мадрид ва Барселона ҷойҳои худро иваз карда бо ҳам рақобат намуданд. Дар Эл Классикои навбатӣ хави ба Карло Анчелотти ғолиб омад, аммо баъди бозӣ чеҳраи хиҷолатзадаи ӯ моро ҳайрон кард. Эҳсос кардан мумкин буд, ки ӯ бо ин шева ғалаба карданро бар худ айб медонад, ки хурсандӣ накард. Масалан, Маурино ҳамеша бо чунин услуб ғалаба карда хушбахттарин одами рӯи дунё буд. Хоҳӣ бошад, ба ҳар ҳол нишон додани инро дар чеҳраи худ ор донист. ҳурмати мо ба ӯ зиёд шуд. Бешубҳа ӯ аз аҳли футбол аст. Хави давраи нави футболро, ки услубҳо тағйир меёбанд, ҳазм карда истодааст. дар ин маврид бозиҳои топ-5 чемпионатҳо дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо интизор мебошанд. Лидери серия А Наполи дар майдони худ Латсиоро пешвоз мегирад. Боруссия Дормунд бошад, қувваи худро бо Лейпциг месанҷад. Манчестер Сити рақобат мебандад бо Ньюкасле, ки мехоҳад дар чоргонаи Премер-лигаи Англия худро ҷой кунад. Дар бозии давр бошад, Ливерпул дар Энфилд Манчестер Юнайтедро пешвоз мегирад. чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои ин бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар онҷа регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мавзӯи гузариши Хвича Кварацхелия ба дастаи Реал Мадрид зиёд ҳам набошад. Гоҳ-гоҳ дар уқёнуси хабарҳои варзишӣ пайдо мешаваду дар ҳол диққати зиёдро ба тарафи худ мекашад. Агенти Хвича чунин ибрози андеша кард: ман ва падари Хвича мухлисони дастаи Барселона ҳастем. худ ё бошад фанати Реал Мадрид аст. агар рӯзе фаро расаду ман Кварацхелияро бо пироҳанҳои Барса бинам, хеле хурсанд мешавам, вале худи ӯ дар бораи карьераш дар Реал Мадрид орзу дорад. ин гуфтаҳо маънои онро доранд, ки гузариши Хвича ба Реал Мадрид эҳтимоли хеле зиёд дорад. агар дастаҳои дигари топ ба футболбози гурҷистонӣ пулу моли беандозаро ҳам ваъда кунанд, ӯ пешниҳоди Реалро қабул хоҳад кард. Масалан, Джейми Каррагер ба ин андеша аст, ки Хвича айни замон дар Аврупо бозингари дурахшонтарин буда, шояд дар мавсими оянда ӯро дар сафи дастаи Реал Мадрид бинем. Яъне мутахассисон ва собиқ бозингарони маъруф бовар доранд, ки футболбози гурҷистонӣ метавонад дар Реал мавқеи худро пайдо кунад. Аммо гап сари он меравад, ки оё ба Реал айни замон вингери канори чап, ки Хвича он ҷо бозӣ мекунад, лозим аст ё ин ки не. Он ҷо Винисиус ба баландтарин қуллаҳо парвоз мекунад. бовар нокарданист, аммо дар Ливерпул оҳиста-оҳиста аз Ван Дейк халосӣ меҷӯянд. яке аз дифоъгарони беҳтарини соли 2022, ки дар ҳайати рамзии соли гузашта аз ҷониби FIFA ҳам ворид карда шуд, дар дастаи Мерсайдӣ мавқеашро аз даст медиҳад. футболбози нидерландӣ бо сабаби осебҳояш дар мавсими ҷорӣ кам бозӣ кард, аммо баъд аз осебҳояш ба сатҳи пештараи худ баромада наметавонад. ба истилоҳ он планкае, ки Ван Дейк бардошт, наметавонад ба он барояд. дар прессинг ҳам дифоъгари нидерландӣ ғайрифаъол шудааст. Ливерпул ин мавсим дар маҷмӯъ мушкилиҳои бузург дорад. аз ин лиҳоз бархе аз футболбозон, ки қаблан беҳтарин буданд, ин мавсим мушкилиҳояшон рӯи об баромада истоданд. Салоҳ танқид мешавад, Ван Дейкро дифоъгари бад мегӯянд. ба ҷои ӯ метавонанд ҷавонон аз чемпионати Португалия оварда шаванд. ду номзади асосӣ барои пур кардани мавқеи Ван Дейк, Антонио Силва аз Бенфика ва Гонсало Игнасия аз Спортинг ба ҳисоб мераванд. ин футболбозон дар мавсими ҷорӣ дар хатти дифои марказ бозии барқарор ва устувор нишон дода, диққати дастаҳои топи Аврупоро ба худ ҷалб карданд. дар мавриди ҷо шудани ӯ дар ҳайати рамзии соли 2022, Юрген Клоп ибрози андеша карда қайд намуд, ки дар интихоби ин ҳайат на 5-6 рӯзи охир, балки сол ба инобат гирифта мешавад. яъне Клоп ҳам иқрор мешавад, ки вақтҳои охир бозиҳои Вирҷил заиф ҳастанд.
Адама Трауре бозингари качоки дастаи Волверхэмптон метавонад ба Испания баргардад. Дастаи Атлетико мехоҳад бозингари канориро ба сафи худ ҷалб намояд. Ин бозингар баъд аз чанд муддати бозиаш дар Барса натавонист дар дили мухлисони каталонӣ ҷо гирад. Ягона чизе ки аз бозии Трауре дар дастаи Барса дар хотир мондааст, пешдаваки ӯ бо мухлисон мебошад. Он ҷо аз мухлисони Барселона Трауре пеш гузашт. Шояд бо қувваи бозии худ ин бозингар дар Атлетико мавқеашро пайдо карда метавонад. Тобистони соли ҷорӣ футболбози канории дастаи Атлетико яъне Караско шояд ба дастаи Барселона гузарад. Аз ин лиёз мадридиён мехоҳанд мавқеи ӯро аллакай аз ҳозир пур кунанд. Шартномаи кунунии ин футболбоз бо Вулс тобистони соли ҷорӣ ба итмом мерасад. Аз ин лиёз аз нуқтаи назари молиявӣ овардани ӯ ба Ванда Метрополитано осонтар мешавад. Рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Удка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш карданд пули хуб ба даст оварданд. Аллакай ҳафтаи оянда Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд, ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Дар Бавария аз сатҳи бозии ду бозингари канории Лерой Сане ва Серж Гнабри розӣ нестанд. Барои ҳамин тобистони соли ҷорӣ дар сурати пешниҳоди хуб мюнхениҳо ҳардуро мефурӯшанд. Ба онҳо шарт гузошта шудааст ки бозии худро беҳтар кунанду ба сатҳи хуб баргарданд, вагарна тобистон метавонад бо Бавария хайрухуш кунанд. Гапи матраҳ он аст ки то ҷоми ҷаҳон ҳардуи бозингар натиҷаҳои хуб доштанд, вале пас аз мундиал кадом балои ҳардуро заду, онҳо мисли бозингарони академияе ки якуним бор ба ҳайат даъват шудаанд бозӣ доранд. Серж Гнабри тобистони соли гузашта шартномаи нав имзо карду пас аз як мавсими ин қарордод метавонад аз сафи даста равад. То ҷоми ҷаҳон Серж Гнабри 10 гол ва 11 ассистро ба номаш сабт карда буд. Пас аз ҷоми ҷаҳон бошад, ин футболбоз дар ҳисоби худ танҳо як гол дорад ва он ҳам аз пеналти мебошад. Лерой Сане бошад, то мундиал дар ҳисоби худ 10 гол ва 6 паси голбахшоро сабт карда буд. Пас аз чемпионати ҷаҳон бошад, бозингари олмонӣ дар ҳисобаш танҳо 2 гол дорад. Ҳамчунин ӯ интизомро вайрон карда чанд бор ба тамринҳо дер омадааст. Ин ҳафта ӯ осеб бардошт ва чанд муддат ки ба майдон намеояд, натиҷаҳояш боз заифтар мешаванд. Гнабри ки замоне дар Арсенал нодаркор шуд, шояд боз ба Англия омада ба Артета дар нақшаҳои бузургаш кӯмак расонад. Дар шаҳри Лондон ба тағйиротҳои куллӣ омода ҳастанд. Сухан дар мавриди дастаи Челси меравад. Дар маснади сармураббигии дастаи пойтахти Англия бо эҳтимоли зиёд тағйирот мешавад. Олами ҷоду ба Поттер кӯмак накард ва ӯро дар ин вазифа Зидан иваз мекунад. Зинедин чанд вақт аст ки аз кори мураббигӣ дур аст. Кори ҷои навбатии собиқ сармураббии Реал Мадрид метавонад Стенфорд Бридж шавад. Ӯ номзади ягона ба ин вазифа нест. Дар баробари ӯ айни замон Луис Энрике ҳам бекор аст. Тибқи баъзе хабарҳо, аз Зидан дида лондониҳо ҳатто ба Луис Энрике метавонанд диққати бештар бидиҳанду барои даъвати ӯ талоши зиёд кунанд. Бархе аз футболбозони собиқи дастаи Челси бар он назаранд ки бояд Поттер аз вазифа ронда нашавад, чунки имконияти ба даст овардани Лигаи Чемпионҳо то ҳол вуҷуд дорад. ҳамчунин ба фоидаи Поттер ва бархилофи Зидан як омили дигар ҳам оварда мешавад. Зидан бо футболи англисӣ ошно нест. Ӯ ба Лондон омада сараввал бояд ба Премер-лигаи Англия мутобиқ шавад. Барои ин ҳафтаҳо лозим мешавад. Пас он бояд дастаро ҷобаҷо кунад ва ҳар нафарро дар ҷои худаш гузорад. Умуман дар Челси ягон бозингари англис мондааст ки Зидан англисӣ омӯзад. Маунту Галахер як-ду захиравии дигар ки метавонанд тобистон аз Челси раванд. Ҳамин нуқтаро метавон дар бораи Луис Энрике ҳам ишора кард. Ҳамзамон ба Луис Энрике дастаи Атлетико Мадридам пешниҳоди ҳамкорӣ кардани аст. Ин мутахассисам бо футболи кишвари Англия ошно нест. Челси айни замон танҳо 31 хол дошта дар зинаи даҳуми ҷадвали чемпионати Англия қарор дорад. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.